Ассалому алейкум дӯстони азиз, сазе назен саломати хубай духтарако магазини Зарада новинка омадагиай. Марҳамат, касе дар корай ҳатман биёин бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза. Мана якм ряди магазинои шишагӣ мешава 111 магазин. Ҳозир ворид мегардем, ашмода нишон метим борои фасони арзон овардагиан. Мана марҳамат духтарако киртои идона берунда манекенда дида буден чихе меиста. Бинед расветкош чихе хушру нархи ино 450 сомон аксия кардагиан 450 сомон аксияи идона. Ина каседа барои ид кирта дар кор боша пеши Зара биёен. Ҳозир ҷада бо дигар чизошонам нишон метем. Урӯзнавор карда будем, мана ин моделҳоро нишон додем. Ана ҳозир бо дигар намудоям ҳастай. Якта ба якта тамошо карда интихоб кунед. Ино новинка тамошобино ҳам ҳоҷиёна ҳастай, ҳам анаи модел айпеш хушрӯи бадай духтарако. Ина платья стили дубайкати нархаш 300 сомон. Ина бо кори дастӣ дора, ҳамаш кори дастӣ. Беҳтарин нарх пешниҳод шудагиай. Биёед духтаро барои ид киртагирӣ. Инчунин ҳастай ин намуд модел киртаву кардиган качествои нағз 400 сомон. И ипекаям болош ина ипек. Мана и қисмша бинед паплини белмандо тозаҳош 400 сомон. касе дар кора биён кирта бисёр дора, накидка ҳама чи овардагиай духтарако. ина и кардиганоро пириста буден. ина бо омад касе омаду наёфт бинен кардигано ҳамаи расветкош омадагӣ ҳаст, наличия доранд. биёен бо айпеш бинен киртоям ҳастана ҳамаш размер. касе дар размер дар кора биёед. касе ки дубайски киртову абаё пириста будена ино аксия рафтестиян духтарако 600 сомон. ино қимат будан дар хотир дорен духтаро. навор доштум ҳозир боша 600 сомон штагиай. ана баъдан иш 1200 сомон тоза бархит. ана баъд 800 смаш кадомай ҳам кабуд. ана кабуд 800 сомон фасони бадай. ана бо барангишама арганзаи баршам 800 сомон шарфошон катиян. духтаро борои дубайшам арзон кардагиай. ана ми нуқтаи савдои Зара. инчунин киртакои паплинаки хушрӯ кардигано ҳаста. ино 400 сомонанд. мана материалошон фасонай. бо як бор биёен хитон тамошо карда муқоиса кунен. инаи модела бисёр мепирсанд. мана модели арабӣ иям ҳастай духтаро 400 сомонӣ. мана духтарако белмандои оригинал касе ки пирстагӣ буд марҳамат дар магазини Зара омадай. нархаш 300 сомонӣ. ина як бор биёен бо айпеш хитон тамошо кунен, бинен, муқоиса кунен ва метонен харидорӣ карда. мана то 56-58 размер аст. размеро ҳамаш ҳаст духтарако. шушта мепӯшен. качествашта гап нест, беҳтарин качестваяй. ана ба духтарако ира бинен фасониша тигр, киртои тигри фасон. и кардиган шая ира ҳам кардиган барин мепӯшен, ҳам кирта барин мепӯшен. капюшонкати паплини хушрӯе ҳаст ки ҳеҷ чи намешава. нархаш беҳтарин ай духтаро аксия кардагиан 200 сомон. марамат касоне ки тигра нағз мебинанд ҳатман биёен. ана инош бо шифонан зебра ду тарафаи кардигани ду тарафа 200 сомон. марамат духтарако интихоб бисёрай. айпеш бо биёен хитон бинен беҳтарин качества доранд. чунин духтарако ина киртои паплини ҳам қафасон овардиян дар магазини Зара. ира бинед паплини аҷоибот хушрӯ и шушта мепӯшен ҳеҷ намешава. нархаш 300 сомон ай. ина духчам хушрӯай, хичам аҷоибай сифаташ. мана сетта расветкаи фасон размеро ҳамаш ҳастай. бори новинкаи духтаро ҳозир мисол нависенча ҳамаи размероша меёбен. ёки биёен айпеш бороша бинен беҳтарин боро овардагиай. амино хушрӯе ҳастанд ки духтаро шумо ира метонен ки баъзе кирта барин ба ҳазур пӯшен. паплинак ранги сиёҳ. мана стилшам аҷоибот хушрӯ. ина бинен чихе хушрӯ мешава бори мишок кунӣ. ина марҳамат абаяҳо катиам мепӯшен. хичам тоқа ба ҳазур мепӯшен духтарако. паплини оригиналай. марҳамат нархаш 300 сомонай. ана ба як киртаи фасони дигар шумода мехом нишон тим 300 сомон. аҷоиб хушрӯчаи айпеш материалашам хичам духчам духтаро. мана оригиналан ҳатман биёен айпеш бо хитон бинед дута расветкаи нархаш 300 сомон. ҳардушам расветкаош фасонай. размеро ҳаст духтаро. ин материалаш шута мепӯшен беҳтарин качестваяй. марҳамат.